замони муосир чунин тараққӣ карда истодааст ки барои ба кори кишоварзӣ сохтумонӣ кандакорӣ машғул шудан сабаби тарс аз ин корҳои вазнинро дигар намекунед, чунки дар замони мо бисёр техникаҳои замонавӣ маҳз барои чунин корҳо истеҳсол ва ба истифода дода шуда истодаанд ки чунин корҳои вазнин бо як даст занӣ ҳал карда мешаванд. салом алайкум, марҳабо ба шабакаи дунёи илму ҳунар рафтем. SLJ 900 яке аз мошинаҳои калонтарин барои сохтани купрукҳо, бо забони дигар гӯем мостҳо истеҳсол карда шудааст. Бо ин намуди техникаи замонавӣ сохтани мостҳои дароз хело осон аст. Барои як қисми мостро ба дигараш пайваст кардан ин мошинаи технологӣ бехато кори худро иҷро мекунад. Аммо дар ин ҷо ҳам вуҷуд доштани инсоният ҳатмӣ аст, чунки кори бехатои ин техникаи барҷаста аз назорати инсоният вобастагӣ дорад. Дарозии ин техникаи муосир 90 метр, паҳмияш қариб 75 метр, баландияш 9 метрро дар бар мегирад. вазбинияш бошад баробар аст ба 55 тонн. Солҳои охир ин намуди техникаи муосир дар тамоми ҷаҳон ҳамчун яке аз асостарин техника барои сохтани мостҳои дароз истифода карда мешавад. Макони истеҳсолкунии ин техникаи барҷаста мамлакати мардумии Чин мебошад. Офарин, хитоиёт тамоми ҷора гирифтанд, тамоми кора кардан, гап нест дига. Мултипак C14 ин технологияи муосир ба тамоми мардуме ки ба кишоварзӣ машғул аст хело коросонкунанда мебошад. Мултипак C14 дар худ притсеп ё ин ки занҷири махсуси даравкунӣ дорад ки он пайваст мешавад ба трактор ва ҳангоми ҳаракат алафи заминро хуб дарав карда ба паҳлӯ мегузорад, ки ба инсоният фақат ҷамъ кардани он дар кор асту халос. Барои тамоми заминро дарав кардан ба ин технология ҳузур будани як нафар кифоя аст. Кор бо ин технология як ҳавас аст, чихеле ки мегӯяд яке аз кормандони савхоз. Ин намуди технология аз уҳдаи тамоми намуди алафдаравкунӣ ба хубӣ мебарояд. Фарқ нест дар замин алафи пур аз оби тар шуда аст ё ин ки алафи қоқ аст. ғайр аз ин кор ва вақти кормандони заминро то дараҷае хело осон мекунад. John Deere 830S муҳаррики 9-литраи ин намуди трактор дараҷаи баландсифати корро таъмин мекунад, ҳатто дар ҳолатҳои на он қадар хуби корӣ дар замин. Дар назар дошта мешавад замине ки он қадар ҳосили хуб надорад ё ин ки сахт аст. суръати кори ин трактор бо технологияи баландсифат ташкил карда шуда баробар аст ба қуввати кории 400 аспи кӯҳӣ. Масалан, ин трактор метавонад культиватори вазбинро ба худ бикашад ки дарозии ин культиватор қариби 14 метрро дар бар мегирад. ғайр аз ин дар рафти кор ронандаи ин трактор метавонад бо пулти махсус миқдори ҷуфткунии заминро интихоб кунад. Ин трактор барои шахсони заминдор, онҳое ки заминҳои калон доранд, яке аз техникаи заруртарин ба ҳисоб меравад. боз як хусусияти дигари ин трактор дар он аст ки чанд намуди ҷуфткуниро барои интихоб дорад. Масалан, як қисми заминро метавонад барои гандум, дигари заминро барои караму картошкаву дигар сабзавотҳои ғизоӣ ҷуфт кунад. XX Event Cleaning мешавад ҳолатҳое ки мо дучор мешавем бо ғаждиву партовҳои бисёр дар кӯчаҳои шаҳр. ҳатто чунин мешавад ки аз ҷамъ кардани партовҳо ва тоза кардани кӯчаҳои шаҳр қуввати ҷисмонӣ намерасад. бинобар ин техникаи Event Cleaning барои ин сабабҳо пешбинӣ карда шудааст. ин техника на танҳо аз уҳдаи партовҳои хурд, балки тамоми намуди партовҳо бо 1600 дараҷаи кашиш ба худ ҷамъ мекунад. дараҷаи баландсифати кор аз уҳда баромадани тозагӣ, ин техника метавонад бе истироҳат як рӯзи пурра кор кунад. West Country Left
Trick. ин ҳам яке аз техникаҳои дар боло зикр карда шуда мебошад, аммо ин техника танҳо баргҳои рехташудаи дарахтонро тоза карда метавонаду халос. асоси кори ин техника он қадар душвор нест. муштарии тозакунӣ метавонад онро ба пеши мошини худ пайваст намуда ва баргҳои рехташударо ҷамъ кунад. ин технологияи тозакунӣ дар худ метавонад то 1 тонн баргҳои рехташудаи дарахтонро ҷамъ кунад. дӯстон, ман фикр мекунам ки аз шунидан ва дидани чунин технология шумо ба хулоса меоед ки ин замони мо чӣ қадар пешрафта истодааст. ман фикр мекунам ки ҳар яки шумо барои худ каме дар бораи ҳар як технологияи ин хулоса баровардед ва каме то дараҷаи маълумот гирифтед. дар ин ҷо бошад ман бо шумо хайри хуш намекунам, фақат мегӯям то дидор то барномаҳои оянда ба шабакаи мо обуна шавед, чунки дар ин ҷо бисёр барномаҳои ҳайратовар ва шояд ки барои шумо фоидаовар пешниҳоди шумо мешаванд. хайр, то боздид дар паноҳи худованд.